мехоҳед клипҳои беҳтарин ва приколҳои беҳтарин дастрас кунед? пас ба ссилкаи таги видео даромада ба канали Самир ТВ подписатсия кунед, колокольчикро зер кунед. беҳтарин сурудҳо ва клипҳо дорад дар каналаш ва приколҳои беҳтарин ҳам дорад. барои бидони дар канал подписатсия карда ҳатман колокольчикро зер кунед. ширин садо карда бошед. боре ҳам сухани ширинам нагуфтаӣ? набуд лаҳзае ки навозишам кардӣ? пас чаро дӯстат медорам? гоҳо мешавад лаҳзае ки тасмим мегирам дӯстат намедорам. хаёлҳои зиёд гирди назарам чарх мезанад. наход нафаре ки ҳадди ақал боре ҳам ёдаш намеоям, барояш ҳеҷ аҳамияте надорад ман киям, боз дӯсташ медорам. на, ӯ дигар баром ҳеҷ кас нест. ман ӯро намешиносам. вале афсӯс, боз ҳам афсӯс ки қалбамро фиреб дода наметавонам. намехоҳам бештар аз ин азият бекашам. ба худо намехоҳам. ман хеле зиёд метарсам ки дар нимароҳи зиндагонӣ бо ин урфу одатам сахт ҳайрон мешавам ва баъд аз чандин рӯзу соати бо ҳам нишастанҳо дареху дур мемонам аз шоҳроҳи ту. боз туро аз дурҳои дур ёд меорам. боз ба ёди ҳусни нотакрорат такрор ба такрор хоҳам сохт. тасаллои дилам ана ҳамон роҳу расми ту бо беқарорӣ роҳ поидан аст. то боқӣ будани нафасам хостгори фаромӯш карданат нестам, гарчанде дуре аз назарам. суханҳое аз забони ширадорат шунидаам. ҳар лаҳза гӯшу қалбамро навозиш мекунад. агар умри дубора аз файзи дидорат худованд бубахшадам, хеле ниёз доштам чашмонамро муқобили чашмонат нигаҳ дорам, то лаҳзаи ҷисму рӯҳам ором гардад. ман то охирин нафасам домангири тақдирам. чаро маро ба ҷои он нафаре ки дӯсташ медонӣ наофаридӣ? чаро охир? чаро? аз фарҷом метарсам, ба худо метарсам. нохуни тақдирро набояд гузошт ки тори сози моро канда кунад. медонам ки хеле сахт аст дар нимараҳ роҳи ноҳамворро тай кардан, аммо чӣ аҳамият дорад ки фасли назарамо рӯи баҳорро намебинад? охир чаро мегузорем ки ба рӯи раҳи мо хору хас рӯяд? чаро болу парамонро аз қафас берун намесозем? чаро доираи умри дурӯғро бо вуҷуди дурӯғ буданаш танг нигаҳ медорем? чаро дар шасти ҳиллаву найранг моро доштад? биё гоҳе ҳам бошад зери мавҷи пуртуғёни зиндагӣ қадам занем. мешавад лаҳзаи муҳри хомӯширо дар забонам мезанам. боиси тааҷҷуб аст ки қудрати муҳаббат ин қадр бузург аст, метавонад дари тамоми қофу гиреҳоро кушояд. бароям хеле арзанда